Не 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 не, чой биёр. Сусту якта чой 2 соат дам мекунем, э? Манит. Раҳмат. Ҳа? Пагӯрас ки ти қафасон шудоси? Ҳа? Куҷо мерӣ? Семира киноя ҳаянку? Ҳа, ҳамсоя ми? Ҳа, ҳамсоя. Ҳамногои кени ёфтян. Завчик мерим. Туям мериме? Ҳа, беман мешад не? Аҷоиб гап мезанида, а? Далерба келин ёфтянми? Ҳа, Далерба келин ёфтян. Хайрат келин ёфтан. Чанд солиси ёфта наметонистан. Тӯй мехӯрем, дадош, тӯй. Ҳа, тӯй шавад, нағз. Дадош? Ҳа. Ҳамин лапама ботекс кунам чӣ хел мешадан? Чизе кунӣ? Мода шуди ку ботекс. Ботекс? Ҳа, ботекс. Ботекс? Ҷинни мету зана? Лаби ту худаш хушрӯ вай бе ғунча бое. Чон мекунӣ ботекс ботексе? Ҳа, мама маъқул де, бо хушрӯйтар мешавад. Худаш хушрӯ, ман маъқул шуд. Тамом. Майлаш, майлаш, дадиҷонаш. Ин миҷама нарашвини кунам чӣ хел мешадан? Дарози хушрӯ мешдигисан. Як бор кида бинам, я. Занак, вай миҷа худат хушрӯ, вай бен дароз дароз, я? Пешанбе шита, гу чишмак зане, шамолаш мебиёд де. Худаш хушрӯ. Раҳмат, дадош. Медонам, ман хушрӯ, хушрӯ. Ҳамин қошамам ман ба нафоридост, я. Татуаж кунам қошамам, майлаш гӯед, чизе гуфтед? Зӯр мешавад, ғавси хушрӯ мешавад. Занак, қоши худат хушрӯ, вай бен сип сиёҳ асфалти нав боем. Ғавс! Вай тракторам меғунҷад. Худаш хушрӯ, мо хел чизое. Ман худаш хел чизое сохтаи ганда мебинам, занак. Даркор не, худаш хушрӯ. Ту куҷо мерафтагӣ будӣ? Ман завчигӣ мерам. Хез рав охе. Мешинем инҷо. Майлаш, дадош? Майлаш. Ой, ин духтарча лабаша бин. Ботекс кардагӣ. Маъқул. Класс. Эх, ин қошаша бин чӣ хушрӯ. Ин қоша татуаж кардагӣ аст. Мерафта класс.